салом сомиёни арҷуманд, шарҳи хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. имрӯз 23 январи 2020 сол аст. гуфтушунидҳо оиди вазъи сарҳади байни тоҷикистону қирғизистон дар бишкек идома дорад. ҷонибҳо кӯшиш мекунанд ки масъалаи пурпечутоби муайян кардани хатти сарҳади тоҷикистону қирғизистонро тавассути мубодилаи қаламравҳо ҳал кунанд. дар ин бора вазири корҳои хориҷии қирғизистон Чингиз Айдарбеков ба расонаҳо хабар додааст. имрӯз як ҳайат аз Тоҷикистон дар бишкек қарор дорад. гуфтушунидҳо дар марз идома доранд, гуфтааст вазири корҳои хориҷии қирғизистон дар нишасти хабари худ. қайд гардидааст ки мушкилоти қисматҳои тақсимнашаванда таҳти назорати доимии ҳукумат ва президенти қирғизистон қарор дорад ва ҳоло ҷонибҳо кӯшиш мекунанд ки муноқишаро тавассути мубодилаи қитъаҳо ҳал кунанд. ин албатта ба сокинони манотиқи назди сарҳадӣ мавриди муҳокима қарор мегирад, таъкид доштааст вазири равобити хориҷии қирғизистон Чингиз Айдарбеков. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия як муҳоҷири кории тоҷик аз бинои баландошона афтида ба ҳалокат мерасад. бино ба иттилоъ, як шаҳрванди 24 солаи Тоҷикистон аз қабати абдауми бинои сохтмонаш нотамоми маҷмӯаи истиқомати Сетл Сити афтода дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. сомонаи хабари Ахборком аз қавли масъулони ширкати сохтмонии Сетл Сити менависанд ки ҷавони ҳалокшуда ба ширкати мазкур баҳри ҷустуҷӯи кор омада буд ва то ҳол маълум нест ки ин ҷавон чӣ гуна ба қабати абдауми бинои истиқоматии сохтмонаш нотамом баромада ва дар чӣ ҳоле аз боло ба замин сарозир шудааст. ҳодисаи мазкур дар кӯчаи Комендантскии шаҳри Санкт-Петербург дар таърихи 21 январи соли ҷорӣ рух додааст. тибқи маълумоти полис, ҷавони ҳалокшуда дар ҳудуди марзиву маъмурии Русия қонунан будубош ва кор мекардааст. дар маҷмӯаи истиқоматии сохтмонаш нотамоми Сетл Сити муҳоҷирони корӣ аз кишварҳои осиёӣ зиёд кор мекунанд ва дар пайи ҳодисаи ба амал омада мақомот тафтиши ҳуҷҷатҳои коргаронро шурӯъ карданд. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. додгоҳи ноҳияи Красногвардейскии шаҳри Санкт-Петербурги Русия таърихи 21 январ Исфандиёр Акрамови 32-соларо бо иттиҳоми мусоидат ба терроризм барои 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифт. бино ба фарзияи тафтишот, Исфандиёр Акрамов мубаллиғи Доиш буда моҳи ноябри соли 2015 дидаю дониста бо роҳи суҳбату мутақоид сохтан ва шеваҳои дигари таъсири равони 2 шаҳрванди Тоҷикистон соли таваллудашон 1990-ро барои сафар ба Сурия барои иштирок дар амалиёти ҷангӣ аз ҷониби Доиш моил кардааст. дар ин бора Ахборком хабар медиҳад. дафтари матбуотии додгоҳи ноҳияи Красногвардейскии шаҳри Санкт-Петербург хабар дод ки дар додгоҳ Акрамов айбномаро пазируфт ва ба ҳукми ҳабсаш эътирозе надошт. айбдоркунандаи давлатӣ иброз доштааст ки Акрамов бо ҷангиён дар Сурия тамос дошт ва як бародараш ҳам барои узвият дар гурӯҳи террористӣ таҳти ҷустуҷӯ қарор дорад. бино ба иттилоъ, Исфандиёр Акрамов шаҳрванди Русия буда солҳои 2006-2008 дар сафи нерӯҳои ҳавоии Русия дар вилояти Тула хидмат кардааст. ӯ солҳои ахир таксиронӣ мекардааст. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия 2 нафарро бо гумони пайдоиши нишонаҳои коронавирус дар баданашон бистари бемористон карданд. тибқи иттилои расмӣ, нафарон аз майдони ҳавоии Пулковаи шаҳри Санкт-Петербург ба беморхонаи сироятӣ интиқол дода шуданд. онҳо мусофирони хатсайри Шанхай Санкт-Петербург буданд. хотиррасон мекунем ки дар ҷумҳурии мардумии Чин вируси нави хатарноке авҷ гирифтааст ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. ҳама кишварҳои олам дар фурудгоҳҳои худ ҳолати санитарии карантин эълон карда, мусофироне ки аз Чин ворид мешаванд дар фурудгоҳҳо мавриди ташхиси саривақтии табибон қарор мегиранд. то ба ҳолати рӯзи 22 январ тақрибан 20 нафар беморони сироятёфта аз коронавирус дар ҷумҳурии мардумии Чин вафот карданд. тибқи оморҳои ахир дар Чин аллакай 440 нафар ба коронавирус сироят ёфтанд. то ба ҳол ҳолатҳои беморӣ дар Таиланд, Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Гонконг, Тайванд, Макао,
маълум гардидааст. Мақомоти Роспотребнадзори Русия хабар дод ки назорати ҳамаи мусофирини аз ҷумҳурии мардумии Чин воридшударо пурзур кардаанд ва ҳамаи онҳо дар фурудгоҳҳо аз ташхиси саривақтии ҳатмии тиббӣ мегузаранд. баъдан иҷозаи вуруд ба Русия дода мешавад. идомаи хабарҳо. кормандони полис дар якҷоягӣ бо нерӯҳои махсуси шӯъбаи минтақавии гвардияи миллии Русия ҳангоми гузаронидани рейди навбатӣ 26 нафар муҳоҷиронро ки дар иншоотҳои сохтмонӣ дар ҳудуди вилояти Оренбург кор мекарданд дастгир намуданд. полиси вилояти Оренбурги Русия рейди мазкурро ба назорати иҷрои қонунгузории оиди муҳоҷирати меҳнатӣ дар ҳудуди Русия маънӣ дод мекунанд. гуфта мешавад ки муҳоҷирони боздоштшуда аз кишварҳои Осиёи марказӣ буда дар сохтмонҳои гуногуни ҳудуди вилояти Оренбург ба фаъолияти корӣ машғул буданд ки аксари онҳо патент ё худ иҷозатномаи кор надоранд. қисми дигари онҳо ба надоштани варақаи қайди маҳаллии иқомат ва ё муҳлати гузаштаи аснодашон муттаҳам мешаванд. нисбати ҳамаи муҳоҷирони боздоштшуда парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда барои баррасӣ ба судҳо ирсол карда шудааст. дар соли 2019 додгоҳҳои вилояти Волгогради Русия нисбати 285 нафар шаҳрвандони хориҷӣ ҳукми ихроҷ аз ҳудуди марзию маъмурии Русияро содир карданд. тафтиш ё худ рейди мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Волгоград ин ҳафта сурат гирифтааст ки натиҷаи он ба ихроҷи 11 нафар шаҳрвандони кишварҳои Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон сабаб гардидааст. хабар медиҳад дафтари матбуотии полиси вилояти Волгогради Русия. мақомот чун ҳамешагӣ шаҳрвандони хориҷии ихроҷшударо дар вайрон кардани қоидаҳои будубош дар ҳудуди марзиву маъмурии Русия гунаҳгор медонанд. тибқи нақшаи мақомоти полиси вилояти Волгоград, рейди боздошти муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар ин вилоят то охири моҳи январ идома мекунад. хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон ва Чин парвозҳои худро муваққатан мутаваққиф карданд. хати парвоз байни Душанбе ва шаҳрҳои Чин дар як ҳафта 4 парвозро дар бар мегирифт. ширкати Somon Air бо изҳори як хабар аз лағви парвозҳои худ ба самти шаҳри Урумчи ва ё баръакс аз Урумчи ба самти шаҳри Душанбе то 5 феврал хабар дод. лағви парвозҳо байни Тоҷикистон ва Чинро низ хадамоти матбуотии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе тасдиқ кард. то ҳол мо аниқ намедонем ки бекор кардани парвоз ба чӣ вобаста аст, бо паҳн шудани коронавирус ё ҷашни соли нав ки дар Хитой 25 январ таҷлил мешавад, гуфтаанд масъулони дафтари хадамоти матбуотии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе. дар ҳамин ҳол ба гуфтаи масъулон парвоз аз Урумчи ба Душанбе ки бояд 25 январ сурат мегирифт лағв карда шуд. қаблан вазорати тандурустии Тоҷикистон ба вазорати корҳои хориҷӣ ва кумитаи рушди сайёҳии ҷумҳурӣ нома фиристода бо дархости маҳдуд кардани сафари корӣ ва сайёҳии шаҳрвандони Тоҷикистон ба Чин барои мӯътадил сохтани вазъ муроҷиат карда буд. ғайр аз он хабар дода шуд ки ҳамаи мусофироне ки аз Чин вориди Тоҷикистон мешаванд ҳатман дар фурудгоҳҳо ва нуқтаҳои гузаргоҳҳои сараде аз ташхиси тиббии ҳатмӣ мегузаранд. сомиёни арҷуманд, дар охири нашри хабарӣ як эълон низ дорем. шоми 24 январ соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Моҷир бахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ будубош дар қаламраи Федератсияи Русия ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо, тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти суддӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Имо, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8 965 151 04
10 867 111 56 46 سوال خود را بفرستید و یا در جریان برنامه که با پخش مستقیم دایر می‌گردد زنگ زده با سوال‌های خود جواب‌های مشخص گیرید. فراموش نسازید پخش مستقیم برنامه حقوق شما جمعه 24 ینور ساعت 18 به وقت مسکو آغاز می‌گردد. شهر خبرهای روز را مستقیما از استودیوی مرکزی رادیوی موجر شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند. ما را همراهی کنید. سلامت باشید.